El Barça y Vica Catalunya. барселона қарзи бузурге дорад. барселона бо моҷарои ришва ба доварон шояд ки боз ҳам ҳолати бадтарро гирад. барселона шояд аз байн равад. бовар дорам ҳар яки шумо чунин хабарҳоро зиёд дидаед. ин ҳама овозаю туҳматҳои беасос сабаб шуд ки критикаи зиёде ба суроғаи дастаи каталонӣ равон шавад. новбаста аз туҳматҳои зиёд барселона феълан қаҳрамони испания аст ва суперҷомро низ соҳиб гашта буд. хави дастаеро сохт ки дар футболи аврупоӣ рақобатпазир шуда истодааст. сарфи назар аз ҳодисоти берун аз майдон як чиз аниқ аст ки барселона буд, ҳаст ва хоҳад монд. имрӯз мебинем ки дастаи дӯстдоштаи мо чӣ фазоеро 5 сол баъд хоҳад дошт. барои тамошои мавзӯи ҷолиб позаи ёнбоши худро гирифта обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, каталониҳо фардо дар майдони худ дастаи шахтиёрро дар доираи бозиҳои марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо қабул мекунад. дар назар аст ки футболбозони ҷавон ба ҷои ҷароҳатбардоштагон аз ҳайати асосӣ вориди майдон мешаванд. ба назари шумо то куҷо шахтиёр метавонад барои барса хатарнок гардад? тамошои ин ва дигар бозиҳои ҷолиби мусобиқоти аврупоиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу дидани гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди TG Barça. силкаи бозиҳо дар комментария ба ҳама муваффақият. биёед аз қуллаҳои айсберг муаррифиро оғоз мекунем. даста асосан идораи фарқкунанда дорад. онро қисмате аз мухлисоне ки расман аъзои дастаанд идора мекунанд. маҳз онҳо президенти дастаро ҳам интихоб мекунанд. 10-солаи Лапорта то охир намеравад, зеро ӯ аллакай таҳти фишор қарор дораду ба зудӣ курсиро ба Жерард Пике мегузорад. легендаи барселона ва мунтахаби испания як тоҷири муваффақ шудаасту ширкатҳои худро дорад. ширкати варзишӣ ва сармоягузориҳои расонаӣ. Пике ҳамзамон соҳибмулки ду даста мебошад, Андора ва гимнастик Мансера. дар охири соли 2022 бошад ӯ бо ҳамроҳи блогере дар шарикӣ лигаи номдори Kings League-ро таъсис додаанд. моликиятҳои Пике бо ҳамин ба охир намерасанд, вале чизи муҳим ин аст ки ӯ ба Барса содиқ хоҳад монд. ӯ борҳо ишора намуда буд ки дар оянда дастаро роҳбарӣ хоҳад кард. ҳамдастаҳояш ва ҳатто Лапорта ӯро ба таври шӯхиомез «Эл Президенте» ҳам меноманд. соли 2028 Пике 41 сола мешавад ва тахминан моликияти калониро соҳиб мегардад. ӯ бояд омодаи қабули вазифаи калони президентии дастае бошад ки он вақтам мушкилоти иқтисодӣ хоҳад дошт. оиди сармураббии даста ҳарф мезанем. ба назар қувваи товони хави то он дам топ намеорад ва ӯ тарки ин вазифаи пурмасъулро мекунад. масалан Гвардиола баъди 4 сол тарки даста карда буд. хави ҳам ё мисли ӯ амал мекунад ё каме бештар дар даста боқӣ мемонад, вале на то соли 2028. пас кадом интихобҳо барои Пике боқӣ мемонанд? то он вақт Лионел Месси, Сержио Бускетс ва Андрес Иньеста карьераи футболиашонро анҷом дода эҳтимолан литсензияи сармураббигиро ҳам мегиранд. собиқ бозингари Барса Микел Артета ҳам ҳаст ки мавсимҳои бобарорро бо Арсенал гузаронида истодааст, вале ӯ шояд Арсен Венгери ҷадид дар дастаи лондонӣ мешавад. Лионел Месси дар интервюҳояш қайд мекунад ки ба Барса ҳамчун директори варзишӣ омадан мехоҳад, нафаре ки барои харидани бозингарон машғул мешавад. Леон нобиға аст ва ин вазифа ба ӯ мезебад. ӯ метавонад беҳтаринҳоро ба даста ҷалб созад. моҷарои ӯ бо Пике бояд ки дар гузашта монад, зеро онҳо дӯстони хуб буданд. хулоса мо Сержио Бускетсро дар курсии сармураббигӣ мебинем. ӯ устуворӣ дар ҳайатро дарк мекунад ва медонад ки кадом ҳайатро ҷамъ орад. Тер Штеген 36 сола мешавад ва дар ҳайат нахоҳад буд. вазифаи дарвозабонро ба Пеня ки 29 сола мешавад ва Астралага ки ҳоло 19 сола аст супорида мешавад. ӯро беҳтар аз Пеня медонанд. канори рости ҳимоя ҳамеша мушкилӣ барои Барса буд. Кансело ҳоло бозӣ дорад, вале шартномаи ӯро бояд сараввал пурра харидорӣ kunанд. то он вақт Жоао 34 сола мешавад. Эктор Форд дар Ла-Масия яке аз беҳтаринҳо номида мешавад. ҳимоятгари 17 сола ки аллакай хавиро дар тамринҳо ҳайратзада кардааст. ҳамчунин Лендри Фарреи 16 сола дар академия бо физикаи қавии худ ном бароварда истодааст. Хулиан Араухо низ ҳаст ки дар иҷора дар дастаи Лас Палмас бозӣ карда истодааст.
истодааст. ҳимоятгарони жирона Арнау Мартинес ва Ян Кото диққати дастаи каталониро ба худ ҷалб карда истодаанд. Дар маркази майдон Барса аллакай бозингарони лозимаро дорад. Араухо ва Кунде барои оянда ҳам кӯмак хоҳанд кард. ҳардуи онҳо то соли 2028-29 сола мешаванд. Кристенсену Мартинес дигар бозӣ нахоҳанд кард. Микаэл Файеи бо маҳорат ва Пау Кубарси ба ҳайати асосӣ шомил хоҳанд шуд. яке агар ба хави аз рӯи бозӣ писанд бошад, дигариро баъди Пуёл беҳтарин ҳимоятгард аз Ла Масия меноманд. Балде 24 сола мешавад ва канори чапро ба идораи худ хоҳад гирифт. ӯро Алекс Веле ки дар иҷора аст ивазкунанда мешавад. Барселона шартномаи дарозмуддат бо Де Йонг карда ӯро ҳамроҳ бо Педри, Гави ва Фермин дар маркази майдон истифода мебаранд. Авоқамандии хави Симонтро бо Барса фаромӯш намекунем, вале агар Барса ӯро харидан хоҳад, бояд тезтар корҳоро шурӯъ кунад ки хави аллакай бозингари асосӣ дар дастаҳояшуда истодааст. Дар хатти ҳамла мо Ламин Ямале ки он вақт 21 сола мешавад ва Витор Рокеи 23 соларо хоҳем дид. Жоу Феликс 28 сола мешавад, вале шартномаи ӯ барои даста гарон арзёбӣ мешавад. Ба Ансу Фати умеде ҳаст, вале ӯ то ҳол пурра барқарор нашудааст. Ферран Торрес ва Рафиня мавсимҳои баъдӣ фурӯхта мешаванд. Боз ҳамон хави Симон шояд интихоб шавад ки таҷрибаи кофӣ касб намудааст. Бозингарони хатти ҳамларо футболбозони ҳайати ҷавонон пурратар месозанд. Ин тахмини мо аз имкониятҳои дастаи Барселона мебошад ва шумо ҳам ҳайати худро дар комментария қайд кунед. ба ҳамин тамом хайр дӯстон.